سرخط خبرها. جوانی توجیک در اوکراین اسیر شد. او را به روسیه می‌دهند. خدمات علاقه اینترنت را تقسیم می‌کند. صفت خوب و سرعت بلند می‌شود. نوزادان نورسید را از بیمارستان غزه به مصر می‌برند. салом бинандаҳои азиз, умедворам хубед ва ҳафтаи нави кори бароятон бубарор бошад. навиди бомдодиро тамошо доред ки аз душанбе тақдиматон мешавад. имрӯз 20 ноябр аст. як ҷавони 20 солаи зодаи Тоҷикистон ки сарбози артиши Русия будааст, дар Украина асир афтодааст. навори суҳбати Бунёд Ҷураев, сарбози артиши Русияро рӯзи 15 ноябр чанд саҳифаи телеграмми зоҳиран наздик ба мақомоти Украина нашр карданд. хабарнигори Радиои Озодӣ маълум кард ки Бунёд Ҷураев, сокини деҳаи Ғазантараки ноҳияи Деваштич, 5 соли пеш ҳамроҳ бо падару бародараш ба Русия рафта мактаби миёнаро он ҷо хатм кардааст. дар наворе ки саҳифаи телеграммии Украина Сейчас нашр кард, Бунёд Ҷураев мегӯяд, ӯ пас аз хатми коллеҷи техникии шаҳри Владивосток ба артиш ҷалб шуд. маълум нест ки видеои суҳбати ӯ дар чӣ шароит сабт шудааст. Бунёд дар ин суҳбаташ мегӯяд, намехост ба ҷанги Украина биравад, вале таҳдид карданд ки ӯро ҳабс мекунанд. дар навори 4.5 дақиқагӣ ӯ аксаран бо русӣ суҳбат мекунад, вале дар поён бо забони тоҷикӣ ба тоҷикистониён муроҷиат мекунад ки ин ҷанги мо нест ва дар он иштирок накунед. дар сафорати Тоҷикистон дар Украина гуфтанд ки ин наворро диданд ва онро пайгирӣ доранд. хадамоти алоқа ки чун монополисти интернети Тоҷикистон шинохта шудааст, дар як изҳороташ гуфт, ҳамакнун ду ширкати дигари ватанӣ ҳам ҳаққи ба кишвар ворид кардани шабакаи ҷаҳониро хоҳанд дошт. ду рӯз баъди нашри хабар 17 ноябр хадамоти алоқа исми ду ширкати маҳаллиро ҳам номбар кард. дар изҳороте ки дар вебсайти ин муассиса чоп шудааст, аз ҷумла омадааст Бек Сабур, сардори хадамоти алоқаи назди ҳукумати Тоҷикистон, ба масъулони ҷамъияти саҳмии пӯшидаи ТТ Мобайл ва ҷамъияти саҳмии пӯшидаи Индиго Тоҷикистон иҷозатномаи ворид намудани каналҳои байналмилалии баландсуръати дастрасӣ ба шабакаи глобалии интернетро супорид. ин хабар дар ҳолест ки мақомот дар Тоҷикистон хабар доданд ки дар наздиктарин фурсат шабакаҳои мухобиротии Тоҷикистон бо шабакаҳои телекоммуникатсионии ҷумҳурии мардумии Чин пайваст мешавад. хабаргузории расмии Ховар бо такя ба хадамоти алоқаи Тоҷикистон мегӯяд, ин тасмим барои соҳаи алоқаи Тоҷикистон аҳамияти ҷиддӣ дорад. мақомот мегӯянд, баъди ин хатҳои алоқаи нахию нурии баландсуръати байналмилалии иловагӣ барои пайваст шудан ба шабакаҳои глобалии интернет ташкил мешавад ва ҷумҳуриро аз бумбасти коммуникатсионӣ берун меорад. Тоҷикистон ба гурӯҳи кишварҳои бо заифтарин суръат ва хадамоти интернетӣ дохил мешавад. солҳои охир хадамоти алоқа ва ҳукумати Тоҷикистонро барои дар ихтиёри ширкати зери назари Бек Сабур вогузор кардани ҳаққи комили хариду фурӯши интернет шадидан интиқод мекарданд. мақомоти беҳдоштии Фаластин хабар доданд ки рӯзи 19 ноябр дасти кам 30 навзоди норасидро аз беморхонаи Ғаза берун оварда ба Миср фиристоданд. гурӯҳи кории Созмони ҷаҳонии тандурустӣ рӯзи 18 ноябр аз беморхонаи бузургтарини Ғаза дидан карданд. ба гуфтаи ин созмон 291 беморе ки дар ҳолати вазнин қарор доранд ҳанӯз дар бемористон мондаанд. дар ин миён 32 тифл бо осебҳои ҷиддӣ ва вазнин буда, афроди дигар имкони ҳаракат надоштанд. Меҳад Аббос, намояндаи вазорати тандурустӣ, хабари кӯчонидани навзодонро тасдиқ кард. бино ба гуфтаи гурӯҳи кории Созмони ҷаҳонии тандурустӣ, 2500 табибу мариз ва беҷомондагон аз беморхонаи шифои Ғаза кӯчонида шуданд. нерӯҳои исроилӣ иддао доранд ки гурӯҳи Ҳамос дар дохили бемористони шифо як маркази густурдаи фармондеҳӣ дорад. масъулони бемористон ин иддаоро рад карданд. сарнавишти навзодон дар беморхонаи Ғаза баъди нашри чанд акс таваҷҷӯҳи ҷаҳониёнро ба худ ҷалб кард. як таҳқиқот нишон додааст ки духтарон дар Тоҷикистон асосан дар 18-солагӣ шавҳар мекунанд. бар пояи пашоиши World of Statistics дар муқоиса ба дигар кишварҳои Осиёи марказӣ, духтарон дар Тоҷикистон барвақттар оиладор мешуданд. чаро чунин аст? оё воқеан хонаводаҳо дар Тоҷикистон мехоҳанд духтарони худро тезтар ба шавҳар диҳанд? ҳамкорони мо Мулло Раҷаб Юсуфӣ ва Амир Исоев дар ин мавзӯъ назари сокинонро пурсиданд. برای دخترها 20 21 تا 22 برای بچه ها باشد نه 25 میشه 26 هر خیلی. چی برای دخترها اینقدر بر وقت؟ خیلی ندونم مادرشون هم خیلی میخواهند که اشتاب دخترشون ببخ شود و شود اشتاب روحی بد نروند تستر چوی بتین تویش بینیم.
дар фикри ман ин аст ки ҳозир ҳаст ин гапо ки масалан аз 21-22 боло равӣ дигар ҳеҷ кас намегирад ин хел аммо ба фикри ман ин ақидаи ман ин аст ки агар ки духтар аз паси мушкилоти худаш баромада тавонад яъне вай агар ба шарте савод дошта бошад бо савод бошад хонад вай дар синни чандсолагӣ бошад оила барпо карда метавонад агар ки ба шарте ки савод дошта бошад роҳу равиши зиндагиро тавонад. ба фикри ман ҳам аз ҳамин синни 21 сола бояд духтар ба шавҳар барояд. Масалан баъзе хонаводаҳо духтарашон дар синни 17-18 солагӣ оиладор мекунанд ки ин кори нодуруст аст яъне духтарҳо омода нестанд ба ҳаёти мустақилона баромадан ва барои ҳамин ман фикр мекунам ки 24 солагӣ ин синни муносиб аст. одамоеше ҳастанд ки мақсад дар хона ниёз доранд дастухан модарошон баъди 18 мумкина ана одамое ки оз мехонанд кор мекунанд баъди корашо набуд карданд. ман худам 23 ба шавҳар кардам 24 ба таваллуд кардам все нормально. ана 18 сола даже 19 сола шо метиҳанд ёштяваё ҳар рӯз ҷанг шавҳар ҷанг хуштомад ҷанг ин кора кун вай кора кун. даже 23 солагӣ баям шавҳар кардам бисёр манба рӯзғор ба камбудӣ буд лекин хуштомадам ба раҳмат мегӯям ки ҳамаи амин сиру ваёша ман ба ёд додам хуштомадам. духтар бача бошад 18 писар бача бошад 20 боло. духтарои қадар барвақт ҳамин ба тайёрдагам ба фикри ман шумо розӣ ҳастед ки духтаро барвақт ба шавҳар дода шаванд? Не. чаро? хона ноҳияти шаванд бад. мегӯянд агар дер шавҳар ти баъд дига шавҳар намеёбад калонсол шавад. ҳақиша намедонам. 25 сола бояд ки уже ҳаракат кунӣ ки оиладор кунӣ фарзандота. барои писаро ё духтаро? барои писаро. духтаро да маям 20 солагӣ боло боша уже рафтан гира созай. синни соли писаро бояд пас аз хадми донишгоҳ бошад ва синни соли духтарон ҳамин хел пас аз донишгоҳ бошад ягон илми масад барои зиндагиаш ё ягон чизе ки дар зиндагӣ рух метиҳад як каме ҳам тасаввурот дошта бошад савод дошта бошад дар зиндагӣ азоб намекашад. мехоҳам ки 22 боло синни 22-23 боло. бинандаҳои азиз агар шумо ҳам назару пешниҳодӣ доред ҳатман зери ҳамин видео ба мо нависед. варзишгарони тоҷик дар мусобиқоти қаҳрамонии ҷудои осиё миёни наврасон ки рӯзҳои 16 ва 17 ноябр дар шаҳри тошканти ӯзбекистон баргузор шуд 3 медали тилло ба даст оварданд. ба иттилои федератсияи байналмилалии ҷудо дар ин мусобиқот миёни наврасон беш аз 180 варзишгар аз 15 кишвари осиё ширкат доштанд. тоҷикистонро дар мусобиқоти наврасон 10 нафар миёни писарон ва 1 нафар миёни духтарон намояндагӣ карданд. аз байни онҳо 3 нафар Лои Қутбиддинов, Ёсин Бобокалонов ва Муҳиддин Асадуллоев ки дар рақобатҳо дар вазни худ ҷои аввалро гирифтанд бо медали тилло сарфароз гаштанд. мунтахаби Тоҷикистон баъд аз Ӯзбекистон бо касби 3 медали тилло мақоми дуввумро аз они худ кард. бахши якрӯзи таърихро ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдиматон мекунад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 20 ноябрро фаро мегирад. 20 ноябри соли 1939 шоири тоҷик Бозор Собир таваллуд шудааст ки чун яке аз шоирони мубориз ва мудофиони забону фарҳанги миллӣ ном баровард. вале ҳамин мавқеи фаъолаш сабаби 9 моҳ зиндонӣ шудани ӯ дар соли 1993 гардид. Бозор Собир баъди ин ба амрико кӯчиду ашъори солҳои 2000-аш гоҳе баҳсбарангез ва мавриди интиқоди тақводорон шуд. сафараш ба Тоҷикистону ситоишаш аз сиёсати раҳмон ҳам дар соли 2014 яксон қабул нашуд. соли 2018 дар 79 солагӣ дар амрико даргузашт ва 2 ҳафта баъд дар Душанбе ба хок супурда шуд. 20 ноябри соли 1953 Сайф Раҳимзоди Афардӣ таваллуд шудааст ки ба унвони нависанда маъруфияти сартосарӣ касб кард. дар эҷоди сценарии филмҳои бадеӣ ҳам заҳмат кашида ситораҳои сари танӯраш аз филмҳои маъруфи миллӣ ба шумор меравад. 20 майи соли 2005 замоне ки ҳамагӣ 52 сол дошт, дар ҳамлаи мусаллаҳонаи идомаи қатлҳои занҷираии шахсиятҳои маъруфи Тоҷикистон кушта шуд. бархи қатли ӯро ки то ҳол нокушода боқӣ мемонад, ба раҳбарияш дар кумитаи телевизион ва радио ва дигарҳо ба фаъолияти соҳибкориаш ҳам рабт медиҳанд.
20 ноябри соли 1989 маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид қатномаи ҷаҳонии ҳуқуқи кӯдакро ба тасвиб расонид, ки онро Тоҷикистон ҳам ҳамчун ӯҳдадории ҳимоят аз ҳуқуқи кӯдак имзо кард. Ба ин муносибат ҳар 20 ноябр чун рӯзи кӯдак таҷрир мешавад. қатнома аз ҳукуматҳо таъмини ҳуқуқи кӯдакон, рушди ҳамаҷонибаи инсонии онҳоро тақозо мекунад. қурби рубли русӣ нисбат ба рӯзҳои гузашта ҳудуди 1 сомонии дигар боло рафт. Субҳи имрӯз 1000 рубл ба 123 сомонӣ баробар аст. Бар асоси қурби таъин кардаи Бонки Миллии Тоҷикистон имрӯз $100 амрикоӣ баробар ба 1095 сомонӣ ва 100 евро ба 1191 сомонӣ иваз мешавад. бинандаҳои азиз, шумо навиди бомдодиро тамошо кардед. рӯзи хубе дошта бошед. То фардо дар ҳамин барнома. худо нигаҳдор.